ба Думаи Давлатии Федератсияи Русия як пешниҳод намуданд, ки ҳамин қадар гуфта шудагӣ ҳастае, ки мешавад ки мо билети бисёр бихарем. Финал наздик омада ё ин ки не. Мисол мегирем, дар ин канал ҳар рӯза обуначиҳои нав ҳастанд. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав оиди музди маоши муҳоҷирон. Фаромӯш накунед ки дар канали ма бозӣ рафтесай. Ма дига чӣ бугум? Бародарои азиз, ма гаптон надорам. Ба ҳамин дастгирие ки кардесен бениҳоят ма миннатдорам. Марҳамат видеоро тамошо кунед, дальши ба аксия ба 1000 рубл 15 билет харидорӣ кунед. Ин амидов охирон бори аксия ба ҳамин видео успед кунед билетотона бихаред. Ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта Мерседес 211, якта Кемри 3 ва якта дига электромобил. Шанса даст натен бидроин билетотона бихарен. Яъне ки ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp чек тароӣ мекунӣ, билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. Бидро бахта бисанҷ, билета бихар. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯза. Бо пешниҳоди як лоиҳа аз ҷониби Думаи Давлатии Федератсияи Русия барои ба ҷои кор хуб таъмин кардани шаҳрвандони хориҷӣ ва боло бардоштани музди маош барои шаҳрвандони хориҷӣ ҳар касе ки кору фаъолият мекунад. Ин пешниҳодро имрӯз пешкаш намуданд ба Думаи Давлатии Федератсияи Русия аз ҷониби сохтмончиён ва соҳибкорон. Яъне ки дар Федератсияи Русия аз ҷониби сохтмончиён ва соҳибкороне ки мисол домсозану дигар соҳибкорӣ мекунанд, ба Думаи Давлатии Федератсияи Русия як пешниҳод намуданд, ки ин қонун ба имзо бирасад барои ба ҷои кори хуб таъмин кардани шаҳрвандони хориҷӣ ва барои музди маоши хуб додани шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия. Ва гуфта мешавад ки ин танҳо як пешниҳод ба Думаи Давлатии Федератсияи Русия аз ҷониби соҳибкорони Федератсияи Русия мебошанд. Ва инчунин дар пешниҳодҳои худ онҳо қайд намуданд ғайри музди маош бо хӯрокҳои гарм ва бо таъсис кардани корхонаҳои наву замонавӣ эрод нагирифта онҳоро таъмин менамоянд. Ва инчунин гуфтанд ки тахт намудани ҳуҷҷатгузориҳои шаҳрвандони хориҷӣ зери назорат қарор мегирад. яъне ки ғайр аз ширкатҳои сохтмонӣ гуфтанд ки дигар корхонаҳое таъсис карда мешавад ки метавонанд муҳоҷирон дар он ҷойҳо кору фаъолият кунанд. ва ғайр аз музди маоши хуб гуфтанд ки барои тахт ва дуруст кардани ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон кафолати хуб метиҳанд ва назорат мекунанд. яъне ки корхонае ки шартнома мекунад бо шаҳрванди хориҷӣ ба кор қабул мекунад, мисол барои додани музди маош ва барои дуруст кардани ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимӣ гуфтанд ки кафолатҳо бояд пешниҳод карда шавад аз ҷониби корхонаҳо. ва инчунин соҳибкорони Федератсияи Русия қайд карда гуфтанд ки фаъолияти комбинатҳои таълимӣ истеҳсолиро дар дигар шаҳрҳои Федератсияи Русия пешниҳод намоянд, ки барои соҳибкасб гаштани ҳар як шаҳрванди хориҷӣ замина карда мешавад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, акнун интизор мешавем ки ин пешниҳоде ки шидагӣ ҳаст бисёр манфиатҳош ба шаҳрвандони хориҷӣ мераса ва акнун мебинем ки оё ин лоиҳа чӣ гуна қабул мешавад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, одамое ки часни кор мекунанд, барои онҳо трудовой договор лозим ҳаст ё ин ки не? баъди тағйиротҳое ки пас аз 7 январи соли 2024 ворид шид дар Федератсияи Русия, гуфтанд ки тамоми шаҳрвандони хориҷие ки дар Россия кору фаъолият мекунанд бояд трудовой договор дошта бошанд, вале часни кормекардагиҳо мисол наметавонанд трудовой договор карда мумкин дар оянда ягон сабукӣ барои ин нафарҳо пешкаш кунанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, 2019 депорт шида буд, 5 сол буд, шава ҳуй мешава ё ин ки не? ҳамун рӯзу моҳе ки мақсад запрет кардагиян, ҳамун рӯзу моҳ қати ҳисоб кунед чӣ қадаре ки боша, пас аз ба итмом расидани муҳлат бо 60 рӯзи дига мегзара, баъз задани тоза мешава запрет. Баҳодур Тиҷаи нависондай: ассалому алайкум акаҷон, мегуфти тақрибан чанд билет мондагиа? Мешава ки мо билети бисёр бихарем. Финал наздик омада ё ин ки не? бале бародарои азиз, 3 нафаре ки билети бисёр мехаранд, мо призои иловагишон метиҳем ва ҳамин аксияҳое ки мекунем ба ҳамун хотир мекунем ки шумо билети бисёр бихаред ва болои призои иловагӣ гирифтанатон
бо бозиёда мақсад ана ҳамун билетҳои шумо иштирок мекунад, мумкин дар бозӣ боз ягон чизи дигар насибтон бошава. Тақрибан ё 5 ё 6 ҳазор билети дигар мондагӣ ҳаст сайёрӣ. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Илтимос як паспортаи ҳамуро проверка мекардем. Системаи проверкаи запретози кор накардесай ва мо ҳамун чиза тавсия дода наметонем проверка намекунем узра шуда. Азизҷон нависондай. Ассалому алайкум акам мегуфти ҳами канали Сомониён канали хатаи ё ин ки не. Чанд қашид аҳамият метиҳем видео камайда уҷа. Канали Сомониён TJ дар YouTube бале бародари азиз канали май чихеле ки бисёриёт медонед дар ӯ каналам як ма барнома мекунам мепардом худам. Як каси дигар нависондае ки ҷавоб павтор нате. Дар баъд мон зади ба ҷавобои павторот. Ҷавоб нате павтор саволора. Фикр мекунам ки гапи хуб нанависондай. Ҳар чизеро ки шумо менависонед аввал як андеша кунед баъд бинависонед. Мисол мегирем дар ин канал ҳаррӯза обуначиҳои нав ҳастай, саволое ки пешкаш мешаванд одамои нав пешниҳод мекунанд. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Патентим 2003 трудовой договор спори миёна илтимос ҷавоб дед. 2023 нависондани будай ба фикрам бародар. Агар 2023 боша патентите бале бояд Трамп трудовой договор бигирӣ. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ҷавоб надодӣ. Соли 97 моҳи феврал 26 буд мекунам 27 медорам хизмат мебарам ё ин ки не 26 буд мекунӣ ё чанд буд мекунӣ бародари азиз ҳамун рӯзе ки 27 сола шидӣ баъд аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавӣ. Боз як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон. Мегуфтӣ дар бораи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ин ки не. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозира шуда сар нашида аз 1 апрел сар мешавад. Хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадри мо имрӯза видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.